зебогии зиндагиро танҳо дар канори ту мебинам азизам. он ҷое ки ишқат набошад, агар зеботарин макони дунё ҳам бошад, вале дар хаёлат берангу бӯй аст. ин таронаи ишқи пушаймонӣ бахшида мешавад аз номи духтари зебоӣ ба дӯст писараш Сулаймон. баъзе муҳаббатҳо олудаи ҳавасанд. аз ин ро зуд фаромӯшу хотира мешаванд ва баъзеаш бошад тамоми умр дар қалб боқӣ мемонанд. воқеан ин аст ишқи воқеӣ. вақте якеро бидуни далеле дӯст медорӣ, фақат барои ҳастиву буданаш. муҳим нест ки куҷо асту бо кӣ. муҳим нест ки дӯстат медорад ё на. ҳама дардашро ба танҳоӣ бардошт мегириву ба дӯст доштанат идома медиҳӣ. як рӯз як духтари зебо бароям қисса кард. ҳар каломаш олудаи дарду муҳаббати ноком буд. чӣ гӯям ки аз дили ӯ ҳарф задан воқеан ки сахт буд. чӯ баъзе дардҳо баён карда намешаванд, фақат эҳсос карда мешаванд. ин ҳам эҳсоси сарду сахт. ман ҳамеша фикр мекардам зиндагӣ дарду ранҷе надорад. ҳарчӣ ки ба сари инсоният меояд бо сабр метавон таҳаммулаш карду пушти сар. то он даме ки гирифтори дарде шудам ки ҳатто сабраш ҳам сахттар аз таҳаммулаш аст, мегӯяд ӯ. як ҷавони ошиқи зорам буд ва ҳамеша талош мекард то бо ман шинос шавад. дар ибтидо барояш аҳамияте намедодам. билохир мо шинос шудем, вале нисбаташ эҳсосе надоштам. ҳамеша ранҷу азобаш медодаму дилам ба дардҳои додам намесӯхт. то он даме ки ҳамаш баръакс шуд. бо ҳамин мо ҳамагӣ тӯли як моҳ ҳарф задем. ин ҳам бошад шабу рӯз буд. бехабар аз худ ба ӯ одат кардаму дӯсташ доштам. аммо аз муҳаббати дили худам огаҳӣ надоштам. медонам ман назди ӯву назди худо хеле гунаҳкорам. худо маро бубахшад. ман замони ишқамро эҳсос кардам ки мо аллакай ҷудо шуда будем. замоне ки садояш, меҳрубонияш, муҳаббаташ, буданаш дар зиндагиям намерасид. он вақт ман эҳсос кардам ки чӣ қадар самимӣ ошиқа шудам. аммо аллакай дер шуда буд. ман баъди ӯ дар зиндагиам ба ҳар гуноҳу хатоям иқрор шудам. гиристаму узр хостам, вале бенатиҷа. ҳамагӣ як моҳ буд, вале тамоми умрамро иваз карду олудаи ғам сохт. имрӯз аз он лаҳзаҳои шиносоиямон аллакай 8 сол сипарӣ шуд. вале дар ин муддати 8 сол лаҳзае аз хотирам дор нашуд. ишқаш кам нашуд. дардҳояш нобуд нашуд. лаҳзаи муҳаббаташ таркам накард. то якам ором бихобам, то як луқмаи болаззат бихӯрам, то як нафаси ором бигирам.
тӯли 8 сол мешавад ки ашк чашмонамро, ғам вуҷудамро, дилтанги зиндагиву умрамро, дард қалбамро ва нафастанги гулӯямро раҳо накардааст. ман баъдан зебогиву дилгармиву меҳрубониву ишқи ӯро дидаму эҳсос кардам. ман баъдан ба қадри ӯ расидам. он қадар зебову меҳрубон буд ки ногуфтанӣ. вале суде надошт ин эҳсосҳои беҷавобам. дигар маро мисли қабле дӯст надошту бовар накарду қабул накард. ҳарчанд ки медонист бе ӯ зиндагие надорам. маро наздикону рафиқонаш нагузоштанд то бо ӯ якҷо шавам. ҳама маро бад кард то мо аз ҳам ҷудо бошем ва ба мақсади худ ҳам расиданд. сулаймон азизам, кош медонистӣ ки чӣ қадар дӯстат медорам. охир намешавад дилро кушодаву нишон дода то даркам кунӣ ки воқеан бе ту дорам азоб мекашам. ман дар ин тарона натавонистам зебогиятро ба пуррагӣ васф кунам, чун нест ин гуна калом. пас зебогии худро бо чашмони ман бин азизам. ман лайлие гаштам ки девонавор фақат номи туст дар забонам. шабу рӯз гирьяву дарду азоб дигар зиндагӣ маънояшро бароям гум кардааст. аз ғаму дарди зиёд ҳам надонистам ки ин 8 сол бо ёди ту чӣ гуна сипарӣ шуд. ғам пиро дилгирам кард. ман то вақте ки ҳастам дӯстат медорам. бо ёди ту мехобаму бо ишқи ту аз хоб бедор мешавам. намедонам чаро аз ман якбора дур шудӣ. ба ҳарфи мардум ё шояд ама худа дигар дӯстам надоштӣ. аммо бо вуҷуди ин дӯст надоштанҳоят девонавор ошиқатам азизам. то охири нафасам номи ту дар вирди забонам хоҳад буд. ман барои хушбахт буданату фаромӯш карданат ҳама корро кардам, вале нашуд. ҳатто ҷои зистамро иваз кардам то ту орому хушбахт бошӣ, то ман ҳам фаромӯшат кунам. вале дил ки бо ман буд нашуд ӯро ҷое гузошта. девонавор ошиқатам ва ҳанӯзам умед дорам ки шояд як рӯз не як рӯз баргардиву дӯстам дорӣ ва мо бо ҳам якҷо шавем. барои расидан ба ин рӯз шабу рӯз дуо хоҳам кард. дӯстат медорам азизам ва бозам маро бубахш барои ҳамаш.